идомаи хониши бадеии романи вафо. боби ҳафтум. вақти говгум шуда буд. аз доманаҳои кӯҳҳо то болои қишлоқи ҷӯйбор тумани тунук ба мисли каҳдуд вазнин паҳн мегашт. қишлоқ берун аз одат хомӯш буд. ҳатто баргҳои дарахтон ҳам ба ягон сиру асрор гӯшдодагӣ бар ин беҳаракат буданд. танҳо шувоси руди қаратҳо хомӯш намешуд. вай бо ҷараёни пурталутуми худ ҳама гуна мамониятҳоро ҷаҳидаю шикаста мегузашт ва ба сӯи дарёи кофарниҳон, ки вай ба он рафта ҳамроҳ мешуд, мешитобид. мирбадал ва мамараҷаб аз байни мардуми ҷӯйбор ҷудо шуда, бо роҳи хилвате, ки охири он ба доманаи теппаҳои чақарсанги тарафи шимоли деҳа рафта мерасид, оҳиста оҳиста қадам монда гапзанон мерафтанд. мирбадал роҳравон аккаи аз чизе хусидагӣ бар ин ҳар замон ба пешу қафо ва гирду атрофаш нигоҳ карда, баъд бо овози нимхириаш ба мамараҷаб гуфт: хуш, ба чӣ қарор омадед, ҷиян? чӣ мешуд? рафтан дар кор? ҷавоб дод мамараҷаб хаёлпарешон. ҷиянам, ҳоло ҳам шумо хом будаед. гап дар хомию пухтагӣ не, амаки мирбадал. ин хизмати ҳатмии умумии қонун аст охир. хай, қонун гуфтед дия. акнун аз вай қонунҳо чашм пӯшед, гуфт мирбадал. чӣ хел чашм пӯшам? дида истодаед ку умри ин қонунҳо рӯз аз рӯз кӯтоҳ шуда истодааст. ин чӣ гуфтагитон нафаҳмидам, пурсид мамараҷаб бо ваҳму ҳарос аз оринҷи мирбадал дошта. охир маркази ҳамин қонунҳо Москав бошад, пагоҳ бегоҳ аз даст меравад. сонӣ дигар ҳама омин Аллоҳу акбар, мегуфт мирбадал. ин хел нагӯеде, ҳоло Москав куҷою немис куҷо? шумо ҳоло кӣ будани гирмонро намедонед, ҷиянам. боз мақсади худро равшантар изҳоркунон гап зад мирбадал ва овозашро як андоза паст кард. агар хато накунам, аз ин 19-20 сол пештар, аз афташ ана дар ҳамон вақт ҳамин гирмон қариб нисфи мамлакати русҳоро зери даст карда, баъд ҷангро бас карда буд. ҳозир бошад нисфи дунё дар дасташ. наход лашкаре, ки як тарафаш то Фарангистон, як тарафи дигараш то Ҷазоир замину замонро зери даст кардааст, омада як Москавро гирифта натавонад. ин далелҳои мирбадал мамараҷабро ба кимчи хаёлҳо водор карданд. дили то ин дам аз рафти ҷанг умедҳои нек доштаи ӯро воҳима зер карда, хаёли ӯро ба кӯчаи сарбаста тела медоданд. мирбадал аз хомӯш мондан ва тағйир ёфтани ҳолати рӯҳии мамараҷаб пай бурда, боз мақсади худро аёнтар кард. ман ку ба ҳукумати советӣ заррае кина надорам, лекин ба умру ҷону мисли шумо ҷавонҳо дилам месӯзад. сад дилатон сӯзад ҳам чӣ чора? савол кард мамараҷаб. чорааш бисёр, ҷиянам, гап ба хоҳиши худи кас. чӣ хел чора будааст? боз пурсид мирбадал. аввал ҳамин ки монед худи ҳамин рӯзҳо барои мулку ҷони худ ҷангидан гиранд. ба ману шумо чӣ? ҳоло ба деҳаю хонаи мо ҳеҷ кас зер карда наомадааст ку? агар сари роҳашро нагиред, омада ҳам мемонанд, гуфт мамараҷаб. ҷиян, то табар омадан кунда меосояд. хайр, ин повестка чӣ мешавад? пурсид мамараҷаб аз кисааш коғазеро бароварда. илоҷи ин ҳам осон. чӣ хел? ду-се рӯз худатонро ба нотобӣ занед. одами сип-сиҳат дар як рӯз чӣ хел худро ба нотобӣ меандозад? ҳайрон шуда пурсид мамараҷаб. шумо ғам махӯред, ҷони амак.
усул ба дасти нақурачӣ гуфтаанд. Фақат ҳаминро донед, ки амакатон аз азобу уқубати солдатӣ халос шуда, ба ҷои саҳрои кушод, замини заҳ ва зиндагии пуртаҳлука, дар хонаи ҳамеша чароғон, дар болои қолину курпачаҳо ба ҳузур ёзида, рӯз гузаронидани шуморо орзу мекунаду бас. монед ба ҷанг касоне раванд, ки аз ҷони худ сер шудаанд. ҳа нагуфта, чашмони онҳо ҳам мош бар ин кушода шуда мемонад. воқеан акнун масъалаи муаллима ҳам осонтар мешавад. чӣ хел осон мешудааст? Пурсид Мамараҷаб бо изтироб. яъне ҳамин хел, ки сафар бо ҳамин рафтани худ, худо медонад оё гашта меояд ё намеояд. аммо дар ҳақиқат онҳо якдигарро дӯст медоштанд, а? боз пурсид Мамараҷаб. давидани гусола то каҳдон? ана монду рафт. 3-4 рӯз ки гузашт, ин муҳаббату дӯстдоштанҳо ҳам дуди чилим бар ин аз дилу димоғаш баромада меравад. ин гуфтаҳои макоронаи мирбадал ба дили Мамараҷаб дом меандохт. вай мисли бедонае, ки ба дони дом медавида бошад, то рафт ихтиёри худро ба дасти мирбадал месупурд. хаёлҳои то ҳоло дар фикри ӯ набуда, тамоми ҳастии ӯро фаро мегирифтанд. сурати зебе, ки Мамараҷаб чандин вақт ин ҷониб ба вай дил баста, аз пайи бо ӯ хонадор шудан роҳ меҷуст, ба пеши назари ӯ боз намоён гашт. гарчанд ки пас аз бенатиҷа баргаштани хостгорон, Мамараҷаб аз ин нияти худ даст шуста буд, акнун баъд аз бо чормағзҳои пуч домони ӯро пур кардани мирбадал, дар кушонаи дилаш боз як оташак даргирифта, тамоми ҳастии ӯро оҳиста оҳиста ба сӯзиш меовард. онҳо гапзанон ба пеши теппа омада монданд. роҳ дар ҳамин ҷо ба охир расид. он тарафаш пайраҳаи борик то рафт ба баландӣ морпеч шуда мебаромад. мирбадал аз ҳамин ҷо баргашта ба Мамараҷаб гуфт: хуш, торикӣ ҳам фаромад, акнун баргардем ҳам мешавад. хуш, акнун ба чӣ қарор омадем? Пурсид Мамараҷаб баъд аз якчанд қадам хомӯшона роҳ рафтан. ҳар он чо ки ман гуфтам, мехостам, гуфтам. ин тарафаш ба худатон вобаста аст. чӣ кунам охир? Боз пурсид Мамараҷаб. чӣ мекардед? аввал ки ин гапҳо дар байни худамон монад. дуюм ин ки пагоҳ ё рӯзи дигар илоҷи повискаро ҳам мекунем. баъд оҳиста оҳиста аз қафои дигар чораҳо мешавем. худам боз як бор гап занам. ба кӣ? пурсид Мирбадал. ҳамин оим қатӣ. ҳоло сабр кун, 2-3 рӯз оташи дилаш хомӯш шавад, баъд набошад сирро бой дода мемонем ҷиян. Мамараҷаб чизе нагуфт, лекин вай бо ин сухан бетоқатии худро дар пеши Мирбадал ошкор сохт. Мирбадал ҳам ҷилави ӯро ба даст гирифта, акнун ба ихтиёри худ ба ҳар су мегардонд. онҳо ба даромади деҳа омада якбора хомӯш монданд ва аз мобайн дере нагузашта сиёҳии ҳардуяшон ҳам дар торикӣ нопадид гашт. аз паси онҳо аз ҳар ҷо акосзании сагҳо баланд шуда хомӯширо вайрон мекард. мирбадал кӣ буд? ӯро дар водии Ҳисор ҳанӯз дар солҳои ҳукмронии амири Бухоро медонистанд. вай яке аз ҳамон ним фоиз аҳолии бохату саводе буд, ки дар он замон тамоми Тоҷикистон надошт. падари ӯ дар Бухоро ва Ҳисор замин ва мулки бисёре дошт. ӯро аз хурдӣ бодиққат хононда буд. вай дар синни 20-солагӣ савдогариро касб карда, аз Бухоро ба Ҳисор, аз Ҳисор ба Шаҳрисабзу Самарқанд рафта меомад. ҳамон соле ки истибдоди амири Бухоро тормор гардид, Мирбадал худро аз мавҷу тӯфонҳои замони нав ба канор кашиданӣ шуда, дар Ҳисор монду дар ин ҷо ба кораш машғул шуд.
дар аввалҳои ҳокимияти советӣ дар Бухорои Шарқӣ Мирбадал хату саводнокҳо ҳамчун одами маъданӣ, донишманд дар байни мардум бесавод эътибори калон доштанд. аз ҳама аввал инро худи Мирбадал мефаҳмид. бинобар ин ӯ фурсатро аз даст надода, бо мақсади он ки барои ояндаи худ заминаи созе тайёр кунад, худро ба хизмати ҳокимияти советӣ зад, яъне раиси Совети қишлоқи Ҷӯйбор шуд. Мирбадал ин амалро такягоҳи якумрии худ умед кард. вай худ ба худ боварӣ дошт, ки дигар аз байни ин одамону авому пойлуч шахсе ба вай баробар ёфт нахоҳад шуд. аммо ин ҳама хаёли хом буд. чуноне ки боғбонон ба ҷои дарахтони солхӯрдаи камҳосил сол аз сол ниҳолони нави боз серҳосилтар ва меваҳояш сершираро тарбия карда ба воя мерасонанд, ҳукумати советӣ ҳам сол то сол аз байни худи халқи меҳнаткаш ва фарзандони онҳо, ходимон, коркунон ва роҳбарони лаёқатноку кордонро ба камол расонид, ки дигар ба Мирбадал бар ин мирзоҳои аз охури баланд ем хӯрда эҳтиёҷе намемонд. Мирбадал аввал раисии ҷамоатро аз даст дода, ба котибии он фаромад. ба ин вазифа ҳам дере наистода агенти андозчини шуъбаи молия шуд. дар ин солҳо дар баробари тамоми мамлакат дар ҷӯйбор ҳам хоҷагиҳои яккадаст ва дастҷамъона кор кардан қарор доданд. Мирбадал дар орзуи он ки ақаллан дар колхоз ба ягон мансаби мувофиқи таб соҳиб хоҳад шуд ва махсусан бо мақсади он ки худро дар пеши мардуми деҳа шахси боваринок нишон диҳад, бо боғу чорвояш яке аз аввалинҳо шуда ба колхоз нависонд. он орзую мақсади ӯ ҳам аз ҷояш набаромад. аз байни деҳқонони деҳа барои он корҳое ки Мирбадал талабгори онҳо буд, одамони аз Мирбадал ҳам уҳдабаротар, боидроктар расида буданд. барои Мирбадал фақат ба даст каланд гирифтан монда буду халос. аммо касе ки як умр теша ба даст нагирифтааст, каландро чӣ гуна кор мефармояд? ҳамин тавр ӯ аз боғу чорво даст кашида, якчанд вақт дар ноҳия, сонӣ дар деҳаҳои дигар мудири амборҳои гуногуни кооперативӣ ва баъд мудири магазин шуда кор кард. баъд як сол пеш аз ҷанг боз ба ҷӯйбор мудири дукони ҷамъияти матлубот шуда омада буд. ин аст саргузашти мухтасари Мирбадал. бинобар он кайҳо боз дили ӯ бо зардоби кинаю адоват пур шуда буд, ин зардоб ва кинаю адоват нисбат ба сохти шӯроӣ, ки дар бутуни ӯ маҳкам ҷойгир шуда буд, ҷисму ҷони ӯро кирм бар ин мехӯрданд ва азоб медоданд. вай то ин дам гоҳо ба босмачигарӣ, ба хуруҷи кӯлакон дар вақти коллективонидан, гоҳо ба Иброҳимбек ва ғоратгарии ӯ умед мебаст, лекин аз ҳеҷ кадоми онҳо баҳравар шуда натавонист. акнун ҳамлаи олмониҳои истилогар ва муваффақиятҳои ҷангии муваққатии онҳо ба Мирбадал боз ҷон дароварда буд. Мирбадал мехост ҷияни худ Мамараҷабро низ ба паҳлӯяш гираду баъд ба воситаи вай мақсадҳои сиёҳи худро боз васеътар ба амал оварад. ин буд, ки вай ҷияни худро бо ғамхорию меҳрубониҳои маккорона ба роҳи тираю тор кашола мекард.
агар ин сатрҳои самимонаи ман боиси қаҳри шумо гардад, гуноҳ ба гардани соҳибаш. шабу рӯз орзу мекунам, ки шамшератон бурро, сафаратон бехатар бошад. бо эҳтиром, Зеби, 21 ноябри соли 1941. ин сатрҳо баъд аз мактуби Мамараҷаб ба Сафар дар саратони гарм ба синаи тафсидаю сӯхтаи кас Насими Форам расидагӣ бар ин шуд. вай ҷавоби Зеби ва мактуби Мамараҷабро аз аввал то охир якчанд бор такрор мехонд ва аз ин гӯша ба он гӯшаи хона беқарор қадам мезад. ҳатто ӯ ба таоме, ки модараш ба болои миз оварда монда буд, эътибор ҳам надода, ба кимчи хаёлҳои ширин фурӯ мерафт. боби 8. ҳамон рӯзҳое, ки дар остонаҳои пойтахти ватани шӯроӣ Москав ҷангҳои сахти хунин бар зидди фашистон давом мекард, аз Москав, аз Кремл фармон омад, ки мувофиқи талаби халқ дар ҷумҳуриҳои миллӣ, аз он ҷумла дар Тоҷикистон, қисмҳои ҳарбии эҳтиётии миллӣ ташкил дода шаванд. аз мобайн бисёр вақт нагузашта, ҳазорон ҳазор ҷавонмардони тоҷик, коргарон ва колхозчиён, хизматчиён ва ҳунармандон, ходимони санъат ва муаллимон касбу кори худро муваққатан тарк карда, ҷанговари ҳамин қисмҳои миллии армияи сурх шуданд. яке аз он ҳазорҳо тоҷикписарон, ки касбу кори худро муваққатан тарк карда, ҷанговарони армияи сурх шуда буданд, муаллими қишлоқи ҷӯйбор Сафар Одинаев буд. ҳоло ӯ қиёфаи дигар дошт. дар тан либоси хокаранги ҳарбӣ, дар сар телпаки ситораи панҷгӯшадор, дар по мӯзаи солдатӣ, дар китф милтиқ дошт. бо тасма миёнашро таранг баста, низомӣ қадам мениҳод. дар боду ҳавои кушод, дар зери офтоби тирамоҳӣ, аз пагоҳ то бегоҳ машқкунӣ рангу рӯи ӯро ҳам тағйир дода буданд. пӯсти рӯяш сияҳтоб ва худаш аз аввала лоғартар менамуд. рост аст, ки ҳар кас, ки Сафарро аз рӯзи ба аскарӣ рафтан инҷониб аввалин бор медид, ӯро дар ҳол шинохта ҳам наметавонист. ҳаёту хизмати ҳарбӣ ӯро чӣ ботинан ва чӣ зоҳиран хеле тағйир дода буд. рӯзе командири қисм, ки марди қадпасти сину солаш қариб ба 50 расида, рутбаи полковникӣ дошт, дар аснои шахсан аз назар гузарондани машғулияти тактикии ҷузви томҳо ба Сафари сангарканда истода рӯбарӯ омад. Сафар мувофиқи талаби низомнома ба замин дароз кашида, дар даст белча, чашмашро аз атроф наканда замин меканд. дастони ӯ чусту чолокона кор карда, хоки ҳар бор ба рӯи белча омадаро ба пеши акоб ва ба ду паҳлӯяш мепартофт. аз байн 5-6 дақиқа вақт нагузашта, Сафар сангари худро тайёр карду, баъд белчаашро ба халтачаи ба миёнаш буда андохт ва ҳамон замон милди милтиқашро ба хоктудаи пеши сангар монда, бо диққат чизеро ба нишон гирифт. фамилияи шумо чист, рафиқ ҷанговар? ин саволи ногаҳонии полковник, ки болои сари Сафар омада буд, ӯро саросима кард. Сафар аввал чӣ кор карданашро надонист. аз ҷояш хезад ё нахезад. хезад, тартибу қоидаи машқро вайрон карда, аз фармондеҳи бевоситаи худаш гап мешунавад. нахезад, дар назди фармондеҳи калон беҳурматӣ мешавад. мулоҳизаи охирин Сафарро аз ҷо бархезонд ва ӯ дарҳол дасташро ба чакааш бурда, ба пурсиши полковник ҷавоб дод. ҷанговар Одинаев Сафар ҳастам, рафиқ полковник. дар рӯи полковник аломати норизоӣ пайдо шуд. лабони ӯ каме ба ханда моил шуда бошанд ҳам, аммо аз чашму абрувонаш бадқаҳрӣ намоён буд. ман мехостам аз сангаркании шумо мамнунии худро изҳор кунам, рафиқ Одинаев. аммо шумо бо рафтори ҳозираи худ
маро аз ин ният баргардондед, гуфт полковник. Сафар ҳамон дам чӣ хато кардани худро ба хотир оварда, ба окопи худ чашм партофт ва дарҳол милтиқро, ки дар он ҷо меистод, гирифта ба паҳлӯи росташ дар ҳолати низомӣ нигоҳ дошт. полковник аз ин кори Сафар боз табассум карда гуфт: ин як. Дигар ин ки ҳеҷ гоҳ дар вақти машқ ҳар касе ҳам ки ояд, хоҳ полковник, хоҳ генерал, бе иҷозат мавқеи худро мондан нахезед. дар шароити фронт шумо бо ин рафтор кайҳо ҳадафи тири душман мешудед. Сафар хомӯш ба полковник нигоҳ карда монда буд. рӯи ӯ дар ҳаври танур тафсидагӣ бар ин суб сурх шуда, пешонаю болою лабҳояш донаҳои арақ зер карда буданд. пеш аз армия чӣ кор мекардед? Пурсид полковник. муаллимӣ мекардам, ҷавоб дод Сафар. маълумотатон? маълумотам олӣ, боз гуфт Сафар. кадом мактабро тамом кардед? Пурсид полковник. институти педагогии Сталинобод, факултети забон ва адабиёти онро. ҳамин институт? Полковник аз ҷои истодааш ба сараш ба тарафи шимол ишора кард. аз қаротепае, ки дар он ҷо ҷангаварони қисми ӯ ба ҷузви томҳо тақсим шуда машғулият мегузарониданд, бинои сеошёнаи институти омӯзгорӣ ва дигар сохтмонҳои шаҳри Сталинобод намоён буданд. бале, рафиқ полковник, ҷавоб дод Сафар. кӣ шуморо ба армия даъват кард? боз пурсид полковник бо он мулоҳизае, ки ин муаллими маълумоти олӣ дошта чӣ тавр ба сафи аскарони қаторӣ афтодааст. бо хоҳиши худам омадам, рафиқ полковник, ҷавоб дод Сафар. ҳа, ин тавр, яъне ихтиёран гӯед? саволомез кашол дода гап зад полковник ва аз сар то пои Сафарро аз назар гузаронид. бисёр хуб, бисёр нағз, рафиқ Одинаев. ҳамроҳ фашистонро мекӯбем гӯед? албатта, рафиқ полковник, илова кард Сафар аз мамнунияти полковник хурсанд шуда. полковник баъд аз он ки якдам хомӯшона ба атроф назар партофта гирифт, аз Сафар пурсид: агар шуморо ба командирии отделения таъин кунем, розӣ мешавед? Сафар дарҳол ҷавоб надода каме фикр карда монд. полковник ҷавоби ӯро нагирифта илова кард: ин кор ҳам барои худаш муаллимӣ аст. аз уҳдааш баромада метавониста бошам, рафиқ полковник? пурсид Сафар. дар армия дудила гап заданро одат накунед, гуфт полковник. армия қатъӣ, бурро, равшан, хулоса карда гап заданро талаб менамояд. итоат, рафиқ полковник, ҷавоб дод Сафар. командири взводро гӯед ба пеши ман ояд. итоат, ҳозир. Сафар давон давон ба назди фармондаи взвод, ки дар пасхамии тепа бо гурӯҳи дигари ҷанговарон машғулият мегузаронид, рафт ва фармони полковникро ба ӯ расонид. фармондаи взвод ҳамон замон ҳозир шуд. рафиқ полковник, лейтенант Осмухин мувофиқи фармони шумо ҳозир шуд. рафиқ лейтенант, аз пагоҳ Одинаевро ишора карда полковник ба Сафар ба подразделенияи тайёркунандаи командирони отделения фиристонед. баъд аз тайёрии якмоҳа боз ба взводи худатон меояд. итоат, рафиқ полковник, ҷавоб дод лейтенант Осмухин. баъд аз ним рӯз фармондаи взвод танаффус эълон кард. ҳама аз сангарҳои худ хеста ба доманаи тепа гурӯҳ гурӯҳ ҷамъ шуда нишастанд. як гурӯҳи ҷанговарон рӯ ба боло бо телпаки худ рӯяшонро аз офтоб панаҳ карда, дигарашон рӯ ба замин тахтапушташонро ба офтоб дода хоб мекарданд. як қисми дигари ҷанговарон чорзону нишаста аз дуди ғафси махоркаи солдатӣ, ки дар коғази рӯзнома ғафс печонда шуда буд, кайф мекарданд. дар як тарафи ҳамин гурӯҳ Сафар ҳам нишаста аз рӯзномаи нав ахбороти идораи иттилоотро
бо овози баланд мехонд. вақте ки Сафар хабари оид ба ҷангҳои назди Москваро мехонд, ҳама хомӯш нишаста мешунавиданд. дар ҳамин асно кадом як ҷанговар сахт сулфид. дигарон аз сулфаи бемаҳалли ӯ ранҷидагӣ барин якбора ба ӯ нигоҳ карданд. ҷанговари рӯкалон ва гӯшҳояш аз гӯшҳои муқаррарӣ калонтар, ки дар паҳлӯи Сафар менишаст, ба ҳамон ҷанговари сулфааш гирифта гуфт: чӣ, дар гулият магар устухон дармонд, дадабой? Не, аз афташ шушаш ба даҳонаш омад, илова кард ҷанговари харобакаки хандонрӯ. Набошад зуд бо шомпол тела додан лозим, гуфт боз як ҷанговар аз мобайн. дадабои ленинободӣ баъд аз сулфаашро нигоҳ доштан ба ҷанговари харобакак нигоҳ карда гуфт: чӣ, оё сулфаи мо табиати нозуки камаровиро хира кард? дадабой ба Нозир лақаби камаровӣ дода буд. дида истодаи ку бачамард, Сафар коҳида рӯзнома мехонад, ҷавоб дод Нозири камаровӣ. дадабой чашмони аз сулфаи сахт ашконаш баромадаи худро пок карда ба Нозир гап партофт: карнаи радио бар ин гӯш дорӣ, боз карии туро бин. ҷанговарон ханда бардоштанд. Нозир ҳам ҷавобан ба дадабой гуфт: агар мабоду ба пеши микрофони радио баромада аз ҳамин сурт сулфаҳо камтарашро сар диҳӣ, бемухобот карнай парнайро кафонда мепартоӣ, бачамард. боз ханда баланд шуд. баъд Сафар ҳамаро ба хомӯшӣ даъват карда, давоми ахборотро хонд. баъд аз хонда шудани ахборот, боз овози Нозири камаровӣ баланд шуд: ист ки рафиқ, ба мо ҳам навбат меомада бошад, то ки мо ҳам аз қатор намонда зӯрамонро бисанҷем. боз пурсид Нозири камаровӣ: навбат албатта меояд, камаровӣ, нағз тайёрӣ бин, гуфт Сафар. кани кошки ҳозир моро ба ҷанг дароранд, гуфт дадабой бо овози шамолхӯрдаи худ калонгирона. граната ғӯронда, милтиқ андохта, то 10-15 ба зери поям гирифта маҷақ накунам, хотирҷам намешавам. ҳай ҳай, гуфт Нозир бо ду дасташ китфи дадабои ба авҷ омадаро зер карда: зӯратро беҳуда сарф накун, дар кор шуда мемонад. дадабой ҳамон замон ду дасти Нозирро маҳкам дошту аз ҷояш ҷаҳида хест ва мехост ӯро дар ҳамин ҳолат ба замин хобонад ва пахш кунад. лекин Нозир ҳам бо чусту чолокӣ ду китфи дадабойро маҳкам дошта, ба ҷидду ҷаҳди вай муқобилат нишон дод. ҷанговароне, ки дар гирдогирди онҳо давра гирифта буданд, кани кӣ зур, кӣ ба куштингирӣ усто гӯён, онҳоро бо ҳамдигар тез мекарданд. дадабой ҳарчанд зур занад ҳам Нозирро ба китфаш гирифта натавонист. онҳо дар ҳамин ҳолат барои афтонидани якдигар хеле зор заданд, вале нашуд. ба болои ин куштингирӣ Асмухин расида омада, вай ҳам талоши зурнишондиҳии он ду ҷанговари худро бо мароғ тамошо карда гуфт: ҳар дуятон ҳам нимҷон ҳастед. дар наҳорӣ хӯрокро камтар хӯрда будем аз афташ, гуфт дадабой ҳарросзанон ва дасти Нозирро сар дода илова кард: худат ҳам буз бар ин чандир будаеда? одам ба даҳанкалонии Рустами достон шудан намегирад, бачамард, ҷавоб дод Нозир сару либосашро ба тартиб оварда. зур дар кор, зур. зарар надорад, мардро дар майдон бин, гуфтанд. ба майдони ҷанг наздиктар равем, ана дар ҳамон ҷо маълум шуда мемонад, ҷавоб дод дадабой аз давои худ пас нагашта. ҳамин тариқ танаффуси ҷанговарон бо шӯхию бозӣ ба охир расида, баъд боз 1-2 соати дигар давоми машқ шуда гузашт. қариби бегоҳ ҷанговарон саф ороста ба сӯи қисми худ роҳ гирифтанд. ҳамин ки онҳо аз кӯчаи Ленин гузашта ба тарафи шаҳрчаи ҳарбии худ бармегаштанд, чашми Сафар
ба модараш ва Юнусбобою Зебӣ афтод. онҳо баробари ҷанговарон аз пайраҳа мерафтанд. Сафар онҳоро дида боз ҷиддитару далертар қадам мезад. модари Сафар Умрихола писарашро дар сару либоси низомӣ дида ҳам ба ҳаяҷон меомаду ҳам ифтихор мекард. «Ҳо, писари шераки оча, салом!» Сафар ба сӯи модараш як назар карду дигар чизе нагуфт. боз ба пеш нигоҳ карда бардам пой мондан гирифт. «Ҳой, Сафари оча, садқаат шавам, магар маро намебинӣ, намешунавӣ?» мардум ҳама ба Умрихола нигоҳ карданд. фармондаи взвод, ки аз канортари кӯча қадам мепартофт, бо ҳайрат як ба Умрихола ва як ба взвод нигоҳ карда монд. аз взвод касе диққати худро вайрон накарда қадам мезад. Умрихола ба пешгирии Юнусбобою Зебӣ эътибор надода, ба осмухин наздиктар омаду бо чеҳраи пурифтихор ба вай гуфт: «Аз они ман Баранчук, о Сафар!» Нағз, бисёр нағз гӯён русӣ ҷавоб дод Осмухин ва ба Сафар, ки гӯё аз ҳеҷ чиз бехабар буда, бо қиёфаи ҷиддӣ пой мениҳод, чашм партофт ва ба модар ҷавоб дод: «Ҳозир мумкин нест, баъд гап мезанем». Зебӣ ба Умрихола чӣ гуфтани фармондаеро фаҳмонд ва худаш ҳам таъкид кард, ки дар кӯча гап задан хуб нест. Умрихола якравӣ карда ба Зебӣ манманӣ карда ҷавоб гардонид: «Ба вай гӯед, фарзанди худам, дар кӯчамӣ, дар хонамӣ, куҷое ки хоҳам гап мезанам. Акнун аскар шуд гуфта, магар аз модарашам рӯй мегардонад? Ман зоида калон намекардам, чӣ мекард?» онҳо бо ҳамин машмаша аз қафои саф то пеши дари шаҳрчаи ҳарбӣ омаданд. пеши дарвозаи шаҳрчаи ҳарбӣ ва суфаю чорпояҳои чойхонаи сурхи аскарӣ, ки дар зери дарахти тути рӯ ба рӯи дарвоза буд, аз зану мард пур буд. ҳамаи онҳо имрӯз бегоҳии якшанбе ба мулоқоти писару додар, ёру бародари дар хизмати аскарӣ будаи худ омада буданд. то ба самти ғарб гашт кардани офтоб, ҷанговарони ҷузву томҳо аз машқи саҳроӣ баргашта омада, хӯроки гаштирӯзиро қабул карда, баъд аз он бо иҷозати фармондеҳон ба мулоқоти хешу таборҳои худ баромаданд. Сафарро аввал Зебӣ, ки дар рӯ ба рӯи дари баромад истода буд, пешвоз гирифт. вай баъд аз даст дода салом алейк кардан, ӯро ба чойхона ба назди модараш ва Юнусбобо бурд. «Очаакат садқа, ба хоки поят» гӯён Умрихола аз бусидан ва ба сари сина зер кардани Сафар даст намекашид. «Ба мо ҳам навбат расад, хоҳар», гуфта Юнусбобо Сафарро аз оғӯши Умрихола ба сӯи худ кашода кард ва дар ҳол худаш дастҳояшро ёзонда ӯро ба бағалаш гирифт. «Бале, писар, бале, олам гулистон». модари Сафар баъд аз пурсупурс аз қиёфа ва қаду басти писараш чашм наканда, хомӯш гирья мекарду мегуфт: «Аз ҳафтаи гузашта худатро боз хело коҳондаӣ. Бача, биё мон, ихтиёр карда омадӣ, боз ихтиёр куну паст гард. худат ҳам дока бар ин тунукпӯст, ҷисму ҷонат ба ин хел кори вазнин дошт намедиҳад». Сафар ва баробари ӯ Зебию Юнусбобо аз ин гапҳои Умрихола механдиданд. «Нобурда ранҷ ганҷ муяссар намешавад гуфтанд, хоҳар», ҷавоб дод ба нолиши модар Юнусбобо. «Ба Сафар чӣ шудааст? Камтар гӯшт фароварда бошад ҳам рангу рӯяш нони ширмол барин. Албатта хизмати аскарӣ осон не, лекин дар ин кор то сахтиро набинӣ, намепазӣ». дили модар аз шиша ҳам нозуктар мегӯянд, рост аст. ба гапи Юнусбобо ҳамроҳ шуд Сафар ва ба модараш хитобан гап зад: «Чӣ, ту мехоҳӣ, ки мисли духтари хона соли 12 моҳ аз пеши чашмат дур нашавам?»
ту чӣ медонӣ, ки очаат дар чӣ хаёлу ғам? Боз оби чашм кард Умри хола. Сафар гоҳ хандида, гоҳ ба қаҳр омада гап мезад. Юнус бобо ба ҳарду тараф ҳам насиҳат медод. охир Зебӣ, ки то ҳол ба рӯи Сафар чашм духта, сурати ҳамаи ҳаракату гапзаниҳои ӯро мисли рассоме ба дилаш мекашид, ба гап ҳамроҳ шуд. «Оча, монед акнун беҳуда дили муаллимро хиҷил кардан чӣ фоида?» Умри хола дид, ки 4-5 кас ба вай чашм духта истодаанд. Худаш ҳам ҳиҷолат кашида, бо нуги қарси сафедаш ашки чашмонашро пок карда гап зад. «Гур оби дидаи ман ҳам шавад. Ҳамин вақтҳо кам, ки ду шуд, дарав дар милки чашм ҳозир. Хайр, ба гап овора шуда, ин тугунчаро ҳам накушодем». Зебӣ рӯймоли чоркунҷаи дар дарунаш чизу чора басташударо ба пеши Сафар дастархон карда кушод. Дар рӯймол себ, ангур, мавиз, чормағз, гӯшти яхнӣ ва нони фатир буд. Аз ҳама аввал диққати Сафарро бӯи хуши себи тирамоҳӣ ба худ ҷалб кард. Ин ҳосили ҳамон ниҳолҳои боғчаи мактаб буд, ки дар шинонидан ва парваридани онҳо Сафар ҳам иштирок дошт. «Боғчаи мактаб ҳам хуб себҳо дорад, а бобо?» пурсид Сафар, як донаи онро ба даст гирифта. «Меваи меҳнати худатон, писар», ҷавоб дод Юнус бобо. «Аз талабаҳо ба мудирамон савғо гуфта муаллима оварданд». Сафар ба сӯи Зебӣ нигоҳи пурмеҳре кард. Зебӣ шармгинона сарашро поён фароварда, давоми сухани Юнус боборо гирифт. Муаллимон, талабагон ҳамаашон пурсида фиристоданд. «Саломат бошанд. Корҳои мактаб, хонданҳо чӣ хел?» пурсид Сафар. Аз Зебӣ пештар Юнус бобо ҷавоб дод. «Олам гулистон, хотирҷам бошед. Мудира мисли худатон корҳоро 100% нағз бурда истодаанд». «Ин қадар ҳам не, хоксорона», гуфт Зебӣ. «Ҳанӯз ҳам ҷои шумо холӣ». Рост, фикри боборо қувват дод Умри хола. «Духтарам хеле ба дасту по, хурду калон таъриф мекунанд». «Бовар мекунам, албатта», тасдиқ кард Сафар ва аз ин таърифи рӯ ба рӯ ҳиҷолаткашидаи Зебиро пай бурда, гапро аз дигар ҷо сар кард. «Дар колхоз чӣ гапҳои нав? Кори худи шумо чӣ хел, бобо?» «Кори мо як зарраи кори умум бо хоксорӣ», гуфт бобо ва ҳамаи таърифро ба унвони аъзоёни бригадаи худ гардонид. «Ана якта зарбдорамон волидаатон плани ғӯзачинӣ ва ғӯзатозакуниро аз 100% зиёд иҷро кардаанд. Ин кас дар пеши шумо оби чашм мекунанду дар кор бошад олам гулистон, лочин бар ин». Планҳои колхоз ҳам аз пахта сар карда, то ғалаю сабзавот бе каму кост ба ҷояш расонида шуд. Худо хайру барака ва умру ҷони роҳбарони колхозро диҳад. Ҳаминҳо ба хаёлам на шаб ором мегиранд, на рӯз. Ҳар вақт ки бошад, ба ҳар кор ҳозир. Пурсед, ҳолу вақти дамгирӣ намегӯянду тамом. «Аз ҷӯйбор боз киҳо ба аскарӣ рафт?» савол дод Сафар. «Ҳоло ҳозир ғайр аз шумоён дигар ҳеҷ кас», ҷавоб дод модари Сафар, сухани ғайр аз шумоёнро бо як оҳанги махсус таъкид карда. «Баъд аз шумоҳо Мамараҷаб рафтанӣ буд», илова кард Юнус бобо. «Намедонам рост ё дурӯғ мегӯянд, ки касал гуфта боз 5-6 рӯза ҷавоб гирифтааст». «Касал пасал не, хирс бар ин. Аслан як хел одамҳо ҳилаашонро меёбанд». Умри хола бо ҳасад гап мезад. «Чаро ин хел донам, надонам гап мезанӣ, оча?» ба модараш эътироз баён кард Сафар. «Раваду дар ҳақиқат касал бошад чӣ?» Зебӣ пеши мунозираро гирифтанӣ шуда гуфт. «Касали ба по, ҷойгаҳӣ не. Худатон медонед кӯ, муаллим». Баъд аз ин гапи Зебӣ, Умри хола, Юнус бобо ва Сафар фурсате ба чӣ хаёле рафта хомӯш монданд. Ба дили Сафар оташ афтодагӣ бар ин шуд.
ӯ боз ба сад гумонҳо рафта, чӣ гуфтанашро намедонист. Юнусбобо пай бурд, ки ин гап ба ногоҳ ба миёни чақчақ лағат зада, суҳбатро хунук кардааст. Бинобар ин роҳи аз ин вазъият баромаданро ҷуста, ба пиёлаи холии дар дасташ буда чой рехту ба Сафар дароз кард ва гуфт: «Хайр, бало ба сари худаш. Биёед гапи худамонро занем». Сафар хомӯш пиёларо аз дасти бобо гирифту ба лабаш бурда, аз чой як қулт нӯшид. Юнусбобо боз Сафарро ба гап андохт: «Кай рафтанатон маълум ҳаст ё не?» «Ҳеҷ кас намедонад», гуфт Сафар. «Гитлери ҳарромӣ ҳам дар наздикии Москав хуб шата хӯрдааст, на писар?» «Ҳа, худаш ҳам то ҳоло дар ҳеҷ ҷо ин хел шата нахӯрда буд», гуфт Сафар. «Иншоаллоҳ ана мана нагуфта, роҳи омадаашро гум карда, ба қирон гирифтор мешавад ноинсоф», гуфт Юнусбобо. Кане акнун моро ҳам зудтар мефиристонданд. Гӯён Сафар ба модараш нигоҳ карда монд. «Чӣ, дар он ҷо ягон чизи ноёб будааст, ки оё наравӣ хушк мемонӣ?» пурсид модар. «Аҷаб ба гап лочинпарвоз дист шумо, хоҳар», гуфт Юнусбобо кинояомез. «Ин чӣ хел мешавад, ки ба аскарӣ рафтам гуфта, боз аз нисфи роҳ гашта ояд? Аз дасти ин чӣ ҳам меояд, додар?» Боз писари худро ноӯҳдабаро шуморида гуфт Умри хола. «Муаллимро ин қадар пас назанед, оча», гуфт Зеби тарафи Сафарро гирифта. Сафар аз гапҳои модараш табассумкунон менишасту ба баҳсу мунозира шарик шуданро лозим ҳам намешуморид. «Чойро гиредӣ, хоҳар», гап зад ба ӯ бобо пиёларо дароз карда. «Вақташ ояд, баъд худам салом медиҳам». Писар ҷавобан ба ҳамин гапҳои модаратон пайташ ояд, як кор нишон диҳед, ки дар байни мардум достон шавад. Дар болои ҳамин сухани Юнусбобо аз даруни шаҳрчаи ҳарбӣ бонги ҷамъомад баланд шуда, онро боди сабуки бегоҳирӯзӣ ба хеле дуриҳо бурд. Хайр, вақти ҷамъомади бегоҳӣ ҳам шуд. Гӯён Сафар аз ҷояш ҷаҳида бархост. «Пагоҳ рӯзи дамгирӣ, тавонам худам ҷавоб гирифта ба диҳа рафта меоям». Умри хола, Юнусбобо бо Сафар самимона хушбошӣ карданд. Зеби ба даст дароз кардаи Сафар даст надода, то он сутар ҳамроҳ равем гуфту ба сӯи дарвозаи шаҳрчаи ҳарбӣ баробари Сафар қадам диҳода, гапҳои дар ин ҷо нагуфтаи худро ба вай нақл кард. «Чӣ маслиҳат медиҳед?» пурсид Зеби аз Сафар. «Бачаҳои синфҳои болоро ба ёрии кори колхоз барорам мегӯям ё не?» Сафар гуфтаҳои Зебиро бо диққат гӯш карда, ба маслиҳатпурсии вай: «Ташаббуси шоёни Таҳсин, кори нағз мешавад, албатта», гуфту ба чашмони ҳалими Зеби дере нигоҳ карда монд. Вақте ки Сафар ба Зеби даст дода хайрухуш мекард, акнун Зеби дурусттар ҳис намуд, ки дастони Сафар мисли пештара мулоими майдаяк не, балки гӯштҳояш шах ва пӯсти рӯю кафҳояш дағарбуғур шуда буданд. Зеби дасти Сафарро сар надода, сари шармгинона поён фаровардаашро оҳиста боло бардошт. Дар ин асно чашмони ҳардуи онҳо боз ба ҳам афтода, ба лабҳои ҳанӯз ба бусаи муҳаббат ташнаашон табассуми ширин давид.